Аҷаб замонаи шидаям. Мега ки ту бародарами, ту ҷону ҷигарами, ту бачаи очами, ту фарзанди падарами, ту ҳамдаму ёру рафиқи ҷонии маи. Ҳамин гапҳоро мегану кайф мекунӣ, а? Баъд вақте ки сумта мегира, медонӣ, зангиш мезанӣ, мегӯ ки хаям қарза бите, чит мега? Мега: «Ҳамдами дерин хайр набош». Ҳамдами дерин хайр набоша, ҳамдами дерин хайр набоша, меҳмонои ширин хайр набоша, меҳмонои азиз хайр набоша.